برادرجانای من کدام میده که پتن در کره اگزامین برای پتن 4000 برای RVP 5000 برای ویدنژیتسکا 5000 برای گражданство сполидани экзамен 7000 фақат экзамен зинда бош. Салом алейкум дӯстон, кадом ида ки ҳатман мехоҳен граница бигзарен, фреб нахӯрен, мехоҳен ки равен очирад наистен, иншааллоҳ 8000 рубл ҳар саҳар соати ай соати 5:30 то 7 саҳара ай метро Люблино акай маъруф соқ саломат инаи мошиное ки дар рӯи экран мебинесмо ҳатман инаи мошино кати ягон дурӯғ фреб нестай. чӣ хеле ки мара ҳурмат мекунен, мара бовар мекунен, ҳамаи акаям ҳамихе ҳурмат кунен, ягон фреб намекунад. тӯли 1 сол зиёд шуд кати мо ҳамкорӣ кардем ҳамаи ака. мошиное ки дар рӯи экран мебинед ҳамин мошино кати мебарад, дига мошино нестай. 8000 рубл то што ҳаминҷа меган, дига ягон сум зиёд нест. соқ саломат аввалаш худовандай мебаранд мебиёранд. аллоҳ нигаҳбонтон. зинда ва саломат. лайк комментарияро фаромӯш накунед. Салому алейкум бародарони алислом. Имрӯз число 25 августа. Ина мо дар пеши метро Люблиноем. Ана метро Люблино. чорум вихид меброем, ҳамин дом ина. Иншоаллоҳ ҳозир бачаҳакҳоро ҷамъ мекунем, мерем. ҳамин канали акай Комрон, Айколия Таҷик бисёр занг мезанам, мепурсанд ки чӣ хеле мошинокатӣ мерем. Ина ҳамин хеле мошинокатӣ мерем. Ина ҳамин ҷипокатӣ мебарем, мебиёрем. Ина мошинаи 4каса дорем. Мошини ҳамин ҷипои 6касан 8000 рубл кати полни мебарем, мегузаронем, мебиёрем иншоаллоҳ. Ин ҳамин ҷипо мерава иншоаллоҳ. 20 минут пас уже меброем дара ки мақсад рафтан омадани ай мақсад 8000 рубл кати ҳамин мешинен мебарем, мебиёрем. Дига дар гаи, дар паворот, развороти таможни ягон ҷо расход надорем. паноҳтон ба худо, марҳамат занг занед. ин ҳамин ҷипо кати ҳар рӯз ай метро Люблино ай соати 6 саҳар то 7 саҳария ҳамҷо одам мегирем, мерем. ин специально барои канали Колия Таҷик. подписчико бисёр пурсидесанд чӣ хеле мошин мерем, чанд сум кати мерем, ай куҷо мерем. ина марҳамат, метро Люблино, улица Совхозная 49, пеши метро даем. марҳамат, метонем мошина тамошо кунем. полный кожа, рожа, кондитсионер, люкс. уже бародар омода гештаги. марҳамат занг занед. салом алейкум дӯстон, салом алейкум бародарон, салом алейкум ба кулли тамошобинони канали Колия Таҷик. бародаро, чӣ хеле ки мара дидестен, ҳаминҷада мо як бор будем видео карда будем барои кадомида ки экзамен. бародаро, мара правилно гӯш кунен, хушрӯ гӯш кунен. кадомида ки экзамен барои гражданство, барои вид на жительство, барои RVP дар кораи ҳамо одамо хитон биёем бародаро. кадоме ки основани надора иҷа гражданство када наметавона бародаро. мо ҳам видео ба ҳамин хотир удалит кардем. бо бисёр пурсиде ки ака мо да ҳам видео дар кораи ҳам видео чихеюем. мо видео бародаро удалит кардем. ина айсар ба хотири шумо омадем видео кунӣ. ҳатман падилица кунен то дигар бародаро бибинан ҳамин видеоро. мақсад ҳамиҷа биен арзонай. ина духтараки тоҷик иншааллоҳ бо ёрдамтон метия, бо ягон ҷое ки нафаҳмиден мефаҳмонатона. иҷа духтаракҳои ирис ҳам аста. культурая гум накунем бародарҷоно. якумин бо мегум ки удоф гуфта будем, бо мегум ки культурара гум накунен. омаден хушрӯ тиха спокойно сдават кунен, бо ҳам хе тиха спокойно бироем бирен. рӯи хидмона дар пеши ирисо пас накунен. ина адресош чӣ хеле ки дидестен. Варшавское шоссе, дом 143, корпус 5А. мақсад ая метро меброи наздика ки метро ая метро анинодай. кадомида ки экзамен дар кора, экзамен барои RVP, барои вид на жительство, барои гражданство, фақат экзамен ё экзамен мегиранд, документотона тайёр мекунанд, дар дастон метиҳанд, хитон мере, основани хитон доре. ҳамо одамо биёянд. одамое ки
просто так занг мезане меге мада гражданство дар кора иҷа гражданство намекина бародаро мара правильно бифаҳмӣ анам духтарака ҳозир савол метиҳам ина чанд сума барои РВП кадан экзамен Салом алейкум. алейкум ассалом РВП. 5000 В общем, агар сар кунем, ай патент 4000, РВП 5000, ваш гражданство 7. РВП 5000 правильно вид на жительство 5 а гражданство 7 правильно чӣ хела ҳамин бисёр мебиён мардум ягон жалоб шидаги ҳамиҷа ё ки то ҳол ягон жалоб нашидай дар ҳақиқат документҳои дуруст дар ҳақиқат одамо мебиёянд ягон фреб найран нестай правильно Не, ихе нест. Экзамен ҳаст, сертификат шама ҷода мегзарад, 3 сол срок дорад. Фреб не, ихе чизош Хеле нест. фреб найран чидаги несте. В основном фақат таҷикои худмонай ҷое ки мақсад мо кор кардастем ай тамоми ҷо мебиёянд даже ай Куба, Бразилия, Сирия дигар давлатҳоям мақсад мебиёянд вообще бародаро 3 сол ҳамин документҳое ки ҳамин корхона мекунад 3 сол срок дора ягон фаршиви маршиви нестай ягон фреб найранг нестай мо қатъи ҳамсӯҳбат шудем қатъи ҳамин бародарое ки ҳаминҷа бисёр мебиёянд мо ҳар як ҳавай қариб мепурсем ки бародар ҳаминҷа мақсад ҳамхели шумо экзамен сдават кардем ягон камбудӣ нашуд то ба ҳол ягон камбудӣ шидагӣ нестай одамои дурустан одамое ки фреб намекунанд моам ба ҳамин хотир мебием ҳамиёра реклама мекунем просто так мо реклама намекунем бародаро хушрӯ фикр кунед боз як бор дигар қайд мекунем ки экзамен кадомида ки экзамен дар кораи ҳамао занг зане кадомид ки уже РВП доре вид на жительство доре мехоҳе ки кадомид РВП доре мехоҳе вид на жительство бигире ҳамо одамо фақат дар кораи ё ки кадоми вид на жительство дора мехоҳад гражданство бигира анаму нафаро занг бизанен инҷа а одамое ки ҳичи надорен просто мехоҳен паспорт кунен ё паспорт намекунен на бачаҳои очам мара правильно фаҳмед мо ҳаминҷара ба кадом хотир реклама кардастем ба хотире ки бениҳоят нархҳои арзонай фреб нестай дурӯғ нестай ба ҳамин хотир читон гуфтанем кадоми комментарияи хуб менависа 5000 падарка 100 лайк гира агар комментарияш бисмиллоҳи раҳмонирраҳим ин гапам дурӯғ нестай комментарияи хуби ки ҳамин видео да гирифт 100 лайк да як рӯз мегира меша моментое ки да як рӯз мегира 100 лайк гирифт 5000 рубл мара номероша менависам ман худам переводиш мекунам чисто ад души видеора поделиться кунед то дигар бародаро бифаҳмад ки ҷои арзон дар куҷояй ҷои тоҷикои хидмон кардаган ҳамхели офиси хуб ҳамхели корхонаи нағз мақсад биёен ҳаминҷа ҳатман арзона якумаш дуюмаш бародарҷонои ман кадомида ки патент дар кораи экзамен барои патент 4000 ай барои РВП 5000 барои вид на жительство 5000 барои гражданство супоридани экзамен 7000 фақат экзамен зинда бошад